Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз каму беш дар бораи Honor X8B модели нав суҳбат мекунем. Хоб чӣ хеле дидестем бародаро? Инами рӯшай ку, инами рӯш экранаш да iPhone монанди дора бародаро. Ини чолкачаш вақти уведомлениес мебиёд паҳм мешаво. Ана дамобайни экран ҷойгирай ранги iPhone кардаган, стили айфоновский бигем мешава. Рамкош чӣ хеле десте борики бадай ки гарени удобни ва приятни барои чашм. Коркниш бисёр коркни хубай бародаро. Камераи пушташ 108 мегапикселай ва камераи пешаш бародаро азиз 50 мегапикселай. Телефон яке ай телефонҳои хубай, яке ай телефонҳои беҳтаринай бародаро. Ина гирда атрофша нишон дода мегзарем. Ана масъалаи борикиш, борики зури бад кардаганша, гарени борик кардаган телефона бародаро барои шахсоне ки телефони удобни, коркниш зур, камераш зур, борики хушрӯӣ, хали телефончаи аҷоиб мекован. Инами телефона ма лично маслиҳат метиҳам. Honor X8B. X8B хотираш бародари азиз 8 ба 128 гигабайтай ва нархаш ҳозираш да 18500 рублай ва ҳатман падарка ҳаст. Ҳама вақт падарка ҳастай да магазини мо бародари азиз. Метонем ки мақсад биёин телефона харидорӣ кунем. Ина мисол метонем ки темтона якта соати смартвоч, ина соати ки то хурдеста, ё ки метонем ки агар соат дар кор набоша наушник падарка тем, наушник дар кор набоша стекло чихолша падарка метем. Мо ҳама вақт ана ҳаракат мекунем ки шуморо дасти холӣ сар натем бародари азиз. Ина телефоно ҳамаш 1 сол гарантия дора бародари азиз. Пачка наван намя нав кушодам активировать кардам ки шумо да нишон тиҳам тарзи коркунӣ вабше ва экрану инаи чолка полка исусша бародари азиз ки мақсад шумо бинен бо хабар бошен ами телефон. Ана дигар намуд телефонҳо ҳам ҳастай да магазини мо. Телефонҳои Samsung, Redmi, Realme, Infinix, Honor ана ва Tecno. Телефонҳо бародаро як бор дига гуфта мегзарам ки телефонҳо ҳамаш оригиналан ва 1 сол официални гарантия да заводской дефект доранд. Планшетҳои гуногун ҳастай ҳамчунин да магазини мо ай 5500 то 9500 рубля монанда ба мини компютер, клавиатура, чихол ва дигар чизо да комплектатсияш полни ҳастай. Ана айфонҳо ҳамчунин ҳастай. Ана айфонҳои нав ва айфонҳои кӯҳна ана ва самсунгҳои линейкаи S бисёр пурсида, линейкаи S ҳамина марҳамат овардем касида дар кор боша S10, S10 Plus, S20, Note 20, S22, S21, S22 Ultra. Ина в общем моделҳое ки бисёр пурсида овардем барои шумо бародаро. Мо дар хизмати шумо якта лайка дареғ намедорем бародари азиз ва подпискаро меҷихем ҳатман ки аксияи нав ва хоб хабарҳои нава пропустит накунем бародари азиз. Номеро барои тамос нишон дода мегзарем. Номеро инами номерои бародаро авиакасса ҳам дорем, каси намедона. Авиабилето бо нархҳои дастрас Узбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ана бисёри ҷоа оформ мекунем. Инами номерода занг занен, оиди телефон, оиди авиакасса, чӣ саволе дошта боше WhatsApp ҳам ҳамин се номеро дай ҳамаш да лична худам ҷавоб метим бародари азиз. Боқи худо нигаҳбонтон боша. Барори кор саломат бошед.